вай духтаро охи шок и хели нарх ягон ҷода нестай нигоҳ кунед дантели тайёр бори Дубай боре ки 800 сомон ай духтарак 399 сомон кардагай камш мондагай успет кунед 399 сомон и обманка ая и болопуш ай духтаро нигоҳ кунед сиёшам ҳастай вайшам ҳастай болопушай кати шарф дора тоза бори Дубай ҳози дигар моделошам нишонтон метиҳем 399 сомон фақат арзон мефурӯшай хоҳарак ина марамад интихоб кунед ҷош да доставкатон мекунанд интихобш зиёдай ман ҳамаш дубайский оригинал инаҷа бо кори дастӣ рафтагиай дидед 399 сомоне нархе ки дар ягон ҷо нестай бори дигар такрор мекунам бора худаш мебиёрад духтаро барои ҳавай нархош арзони дастрасай тобистона варианти тобистонаи са бука ки хушрӯ иш тройкаям ҳамин нархая шок хай нигоҳ кунед 399 сомон тройкара бинед ба тамоми санъат шай са букакай иёра бинеда материалш чихо хушрӯчаяй мана киртай база дора шарф дора болопуш дора 399 сомон марамад ман рақамошам мемонум бо чизе дар корайтона занг бизанед катиш гап занед у дастанги дига нархая ҳозира ҷудогона навор мекунем авен духтаро ҳам қами духтар борои Дубай арзон мефурӯша ина миё нигоҳ кунед 700-800 сомона борои Дубай леки духтарак инамучам 450 сомон кардагай баъд анаи вариантча бинен иқои мулоимака иқои хушрӯва саб букакан ҳамаш бо качон шарф доранд духтаро 450 сомон тоза бори Дубай духтаро борои эксклюзивни мепурсиден ина марҳамат як боракак биёен биненда ина ду тарафа боша ё як тарафа як тарафая иам ҳам хел Дубай оригинал шарфошкати духтаро 450 сомон мана и вариантчам бинен чихо воимая чихо фасонай борои алманалан ҳамаш ина 450 сомони биён бо аз наздик бинен духтаро тоза Дубай инами чизе мегирен духтарак арзон мефурӯша ҳама вақт скидкаҳои зур дора ира бинен ира чанд ай духтаро бархи 450 сомоне шок ира бинен бархити тоза 450 сомон марҳамат дида ки кам мондагия эна и вариантам бинен духтаро иқа хушрӯай 450 сомон номерош ҳастай ҳами сраза бигирен занг бизанен доставкатон бикуна ё ки биёен аз наздик хитон бинен аҳа ина нигоҳ кунед болопушака диден чихо хушрӯчаи нежнияй иш дигаяй гулош иш дигаяй гулош мана и вариантам ҳаста иш бо дига хелай духтаро шарфҳошон катяй 499 сомон 450 сомона 450 сомон марамад иҷада як галай айбо ми видеои мара тамошо кунен то охира раҳмат меген гӯш кунен ак духтаро 99 сомон шидагай бори Дубай 99 сомоне ира бинен чихо хушрӯчаи аи сиёшам аста леки кам мондагай размеротон боша ина духтарако заказ кунен ҷошта бурда доставкатон мекунанд иҷада ҳози бестен бо чи арзон шидагай нишонтон метиҳум раҳмат меген охи нигоҳ кунен 99 сомон ае арӯсако гулдухтарако фақат интихоб кунен иша бинен баъдане хел платформаои ваям астай бори Гуанчжоу и платформаора то 200 чанд 300 чанд мефурӯшанд ҳози ишам 99 сомон шидагай ана баъд материалҳои туркира дидестен ба дараҷаш арзон шидагай инами билмандо инами намиёку бовар кунен ку 250-300 кам нестай и духтарак ҳози 150 сомон кардагай и хушрӯги ира бинен 150 сомоне нархе ки дар ягон ҷо нестай 150 сомон ини иш 150 сомон мана иам 150 сомон ана баъд и тарафа тамошо кунен вишивкаҳои турецки тоза 700-750 сомон ай ҳама медона худаш инамучам ҳози духтарак 399 сомон кардагай бовар кунен и хоҳарак катима аллакай чанд қашид кор мекунам ҳамаи борош инам хеле арзон ай михе тез скидка мекунам ини халатота чанд кади вай турецкиё 150 сомон шуда и халатои туркиянку 200 чанд сма 150 сомон ина бихоҳен бинависен доставкатон мекунанд ина иш чанд сма хоҳарҷон ина ира бинен Дубай тоза и пеш чанд см буд 850 сомон омадагиай мега ҳозира 600 сомон метиманан марамад барои остинакшам аста ина пешакшам бихе хушрӯ ё оригиналан марамад духтарако раҳмат меген ба дараҷаш боракои хушрӯ дора арзонай борош барости хоҳен ина биён бинен шок бовар кунен шок сарафанчики туркӣ ҳози ай 300 сомон болояй и духтарак магазина маҳкам карда буд 70 сомонӣ кардагай 70 сомон мана турецки тоза аз синфи 1 то синфи 4-5 астай ира бинен охи нигоҳ кунен
70 сомон раҳмат мегӯен духтаро баросиам хушрувай охи озиҷада чанд намудуш астай нишонтон метиҳам 70 сомон ай ҳамаги нархе ки дар ягон ҷо нестай чомнасиниам дора ё ҳамаш чомнасерия чомнасини сё ҳам дора духтаро ози нишонтон метиҳам мана дизайнакоша бинен моделакоша бинен чихо хушручай иям хушрува қай фасонакай ира медонен без рукавка барина мепӯша кӯдак сарафанчик барина мешавада мепӯша хулоса ина муча нигоҳ кунен ина диден духтаро ино чиам дора на ино юбкаи холиян ба жилеткашка чанд сумай шокаш инами чизаку брен ҳози ба бинен чанд сомонаи 300 чанд сомонае и духтара 70 сомон додестай ина юбкаи тоқа дора духтаро 50 сомон диден 50 сомон дига цветошам бирор хоҳарҷон бия бор бинам ма бовар кунен саросима шидам гуфтам нигоҳ дорам ки ягонташ духтарои ма дар размер боша бигирам ира бинен 70 сомон охи 300 чанд сума турецки сарафан 70 сум боша ба намегири духтаро ина ба ҷои ма бошен шумоям мегирен лекин шумоям биёен бисёрай намишва ки дабинен чиқа бисёрай ҳамаш дизайноша бинен ҳархелай ай духтаро марҳамат каседа дар корай биёен ина бибинен бигирен ё бинависен и хоҳарак расмошам мепартоядтона ба ҳазур интихоб кунен харидорӣ кунен ягонтай чомнасинияи сиёҳшай бирор боша мана бинен ҳапка маҳқулум шидохи духтаро ира бинен ина бинен ҳамаш бо ина михе воимо яйку брендои бақувват шай мана марҳамат барои шумо 70 сомон ай қахушрувай качестваши люкс ае тамошобино ҳичи намеша ино мана 70 сомон сарафанчикои аҷоибот ай уҷада боз конуш заводуш будай нигоҳ кунен ауҷа овардестиян ана бидавен духтаро бидавен ки тамом нашава 70 сомон ира бинен иша бинен охи чихе хушрувай ба дараҷаша фасон будай ай синфи 1 то синфи 4 ҳастай дар размер мана якша нишонтон битим мана нигоҳ кунен ира бинен охи синфои якакудай хушрувае и формача марама духтаро бори дигар такрор мекунам и хоҳарак пеш магазинам хали брендови дошт оз маҳкам кардагай ҳамёра ҳамаша скидкаи калон сар додагай ина 70 сомони ҳамаш борои қиматиай 70 сомон ҳози 70 сомонай метонен инами интихоб кунен ҷошда бурда шумода доставка кунан мана иша фасон ба дараҷаш охие ба дараҷаш духтаро мана ина ҷои яму 200-300 сомон даку айҷа медонен чандта мегирен мана марҳамат духтарако ина дизайншам хушуча будая намедони кадомша гап зани ҳамаш касе магазин дошта боша ку шумо ай бор дарафтан биёен мёра бигирем барем буфурӯшен ку раҳмат мегӯен духтаракое ки хитонда мегирен мисол ваётонда мегирен кӯдакутонда мегирен мисол ина марҳамат биёен сарафаншам астай юбкашам астай юбкаи холиш 50 сомон ай сарафанчик ё ки дувоикаш боша 70 сомон ай ахварҷон мана марҳамат ина ай синфи 1 то синфи 4-5 ами размерот дуруст мегирада ваҳ духтаро бовар кунен шоки бадай ҳамин авор ма то охира тамошо кунен нигоҳ кунен чихо арзон шудагай нигоҳ кунен тройкои костюм бруко магазин маҳкам шудагай ҳамаш борои брендовиай тройкои оригинал 199 сомон шудагай бовар мекунен ина иҷада ҳозир то охира тамошо кунен ҳамаша нишон метам ина ёку ҳамаш 300 чанд сума боро нархошон ҳамаги 70 сомон шудагай и тройкои фасони 400 сомон буд 500 сомон буд ҳозир 199 сомон шудагай то синфи 9 размер ҳастай бовар кунен ай пеш биён як боракак биненда то синфи 9 ҳастай мана брендои машҳури качествои ку люксай мана марҳамат ина ёша бинен хуч хушручая 199 сомон барои фарзандотон бигирен раҳмат гуфта ку ҳамин чиза мепӯшен духтаро бовар кунен и духтарак беҳад иқдоми хуб кардагай магазинша маҳкам кардай ина меёра ку мега ки ҳамин нархое ки обтови омадаган ай у нарх дадаҷи ҳамин чиз арзон афтидагай ёзи шумода марҳамат духтарако 199 сомон пиҷакои тоқа чанд сумай пиҷакои тоқа дора каниша ядутиша нишонте инами пиҷакои тоқаш 50 сомон ай хай нигоҳ кунен 50 сомон да кишмонам хали пиҷак метия духтаро ира били и качество ира билен хӯ ина чомнасинишам ҳаста и тоқао 50 сомон ай духтаро ана тройкош 199 сомон шумо тасаввур кунен ки 199 сомон да фарзандтонда як сару формаи мактабӣ мекунен зебо прастоёне гуфти гапо бренди марҳамат ина и тарафа я ида ҷудогона навор кардагиму бо я бораки дига хай биненда 70 сомон шидагай ҳамаи ҳамино 200-300 чанд сомона борай марҳамат духтарако на як мебела фурӯхтесиам тамошобино турецки тозаяй ҳозир нишонтон метим чиу чи дора духтарако ҳамин чиза и духтарак 19 000 сомон гирифтагай ҳозир мумкин ҳамин чиз 25 000 шидаги боша турецки тоза
ҳозир нархаш барои шумо медонед чанд сом? 4999 сомон. 4999 сомоне качествоира шумо як боракак омада аз наздик бинен охи ба дараҷаҳошай оз диван шаву дигаршам нишонтон метиҳам духтаро бурд мекунен. Духтаро диванаш оригиналан касе ки туркиша гирифтагай худаш медона ки ич хеле бурай оригиналай поёнаш камера меганам халияй хулоса либосу курпа пурпа ҷо мекунӣ баъд анайхе тумбучка дора катиш ҳамаи ҳами 4999 сомон бори 19000 сомона марамат бирен бинен ҳама ҷода состояниш идеальнияй ё дигар ҷода зиндагӣ мекардем мега гирифтагем қахо рафтагӣ нестем амида истифода бурдагӣ нестем рақамҳо ҳастай муроҷиат кунен кати хичон бо ҳамсӯҳбат шавем барои арзон шидани нашиданаш.